салом алейкум ҳаводорони ММА. ба канали мо обуна шуда дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. рафтем. бояд гуфт ки спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали либосҳои мардона мебошад ки сифаташон олӣ ва нархашон дастрас мебошанд. либосу пойафзолҳо аз Туркия, Доғистон ва тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дастафка карда мешаванд. ёдрас мешавем ки либосҳои ин канал аз дигар каналҳо куллан фарқ мекунад. худи ҳозир дар омада обуна шавед ва шояд либосҳои болидаатонро аз он ҷо биёбед. силка дар комментария ва ё ба ватсапи рӯи экран буда нависед. дар мусобиқаи асосии UFC 302 Ислом Махачев Дастин Пореро мағлуб кард. варзишгари ҳимояи аъло нишон дод. Махачев бо варзишгари амрикоӣ мубориза бурд ва ӯро дар даври панҷум бо усули буғӣ шикаст дода. Махачев бо маҳорати ҷангии худ ба Дана Уайт чунон таъсир расонд ки ӯ ба чемпион яку якбора 2 бонус дод барои беҳтарин баромад ва беҳтарин муборизаи мусобиқа. тибқи маълумотҳое ки ба мо расид, Махачев барои ҳимояи сеюми камарбанди вазни сабук $1.84 миллион ба даст овард. $1.5 миллион барои баромадан, 200,000 бонуси пешбинишуда аз фурӯши PPV, 100 бонусҳо барои беҳтарин мубориза ва баромад ва 42 пардохтҳои сарпарастӣ. Поре $1.28 миллион бойтар шуд. 1 миллион барои баромадан, 200,000 фоизи фурӯши PPV, 50 бонус барои беҳтарин муборизаи шом ва 32 бонус аз сарпараст. ба шумо ин муҳориба писанд омад? фикри худро ҳатман дар комментария нависед. ҷанговари тоҷик дар UFC чанд рӯз дар мусобиқаи бокс дар Осетия ширкат варзид. ёдовар мешавем ки он ҷо Муҳаммад Наимов тамринҳои худро пеш аз муҳорибаи навбатӣ дар UFC мегузаронад. ӯро ба мусобиқаи бокс даъват карданд ва Баҳриддин Ҷалолов аз фурсат истифода бурда аз Наимов пурсид ки оё ӯ омода аст бо қоидаҳои бокс ба мусобиқа барояд. Муҳаммад гуфт розӣ хоҳад шуд, аммо танҳо бо гонорари пули калон. шумо чӣ дӯстон, Наимовро дар бокс дидан мехоҳед? фикратонро дар комментария нависед ва мо то видеои навбатӣ бо шумо хайру хуш мекунем. хайр азизон.